ношунаво лентаи аввалине мебошад ки коргардони ҷавони тоҷик Усмон Юсуфов онро наворбардорӣ кардааст. Аслан идеяи ин асари кӯтоҳметра наву ҷолиб ва диданиву ҳаётист. Аз ҳамин хотир ношунаво мавриди таваҷҷӯҳи хосаи ҳайати ҳакамони намоиши байналмилалии кинои кӯтоҳмуддати Осиё қарор гирифт. ба ҳаштумин намоиши байналмилалии кинои кӯтоҳмуддати Осиё ки ҳамасола дар фасли тирамоҳ дар Чин доир мегардад, ин бор низ зиёда аз 21 000 дархост аз 30 кишвари ҷаҳон ворид гардидааст. дар миёни довталабон ки аксаран намояндагони кишварҳои пешрафта ва рушд карда дар бахши саноати киносозӣ буданд, мақом пайдо кардани асари коргардони ҷавони тоҷик аз инкишофи батадриҷи синамогарӣ дар Тоҷикистон шаҳодат медиҳад. дарёфти филми тоҷикӣ ҷоизаи филмҳои кӯтоҳмуддати Осиё барои мо як ҳодисаи фараҳбахш аст, зеро ки соли сеюм аст ки филмҳои тоҷикӣ дар ин ҷашнвора иштирок мекунанд. филми бадеии кӯтоҳҳаҷми ношунаво аз тарафи муассисаи давлатии телевизиони Сафина дар соли 2020 бо давомнокии 15 дақиқа наворбардорӣ шуд. Ин филм аз рӯи ҳикояи Аъзам Розиқов таҳия гардида, коргардон таҳиягари асар Усмон Юсуфов аст. ҳодисаҳои филм воқеиву ҳаётӣ буда ҷанбаҳои таълимӣ тарбиявӣ низ дорад. ба таъкиди директори филми мазкур Абдумумин Шарифов, ин ва дигар ҳамсони он асарҳо метавонанд инсониятро ба парҳезкорӣ, ростқавлӣ ва дур будан аз дигар амалҳои зишт ҳидоят намоянд. ҷоизаи филми ношунаво 7 ноябри соли 2020 дар рафти маросими ботантана ки дар шаҳри Линчанги музофоти Юнан доир шуд, ба намояндаи сафорати Тоҷикистон дар Чин тақдим гардид.